Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 306 дар ана ҳамин майдони зебо ба анҷом расид ва дар ин навор мо натиҷаи муҳорибаҳои асосии ин турнир, реаксияи Умар Нурмагомедов, Муин Ғафуров ва Нурулло Алиевро омода кардем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, оғоз мекунем аз муҳорибаи асосии турнири UFC 306. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Шон Омели ва Довталаб Мераб Дувалишвили. ин муҳорибаи 5 раунда буд ва тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Мераб ба анҷом расид ва ҳамин гуна Дувалишвили камарбандро соҳиб шуда чемпиони нави вазни 61 кг UFC шуд. Ҳамчунин ӯ ғалабаҳои пайдарҳами худро 11 то кард. Варзигари тоҷик ҷангвари UFC Муин Ғафуров ҳамдастаи худ Мераб Дувалишвилиро барои чемпион шуданаш табрик карда «End New Табрик Мераб Дувалишвили» навишт. Ана Умар Нурмагомедов ки ин муҳорибаро аз пешӣ тамошо кард ва бо эҳтимоли калон рақиби навбатӣ Мераб Дувалишвили мешавад, чунин суханҳо навишт: папахай сафед зидди папахай сиёҳ бояд ки баргузор гардад. Мераб Дувалишвили, туро табрик мегӯм. Худи ҳозир ту чемпионӣ, ту ин камарбандро сазоворӣ. аз Шон Омели кори зиёдтар интизор будум. Мераб вазифаи худро хуб иҷро кард. умедворам ки ӯ аз рақиби ҳақиқӣ намегурезад. дар ҳама ҳолат ман тайёрам, навиштааст Умар. ва дӯстон, баъди муҳориба комментатори машҳур Ҷо Роган аз Мераб оиди Умар Нурмагомедов пурсон шуд ва биёед мебинем ки Мераб чӣ ҷавоб дод. бо эҳтимоли калон рақиби навбатӣ ту барои якум ҳимояи камарбанд Умар Нурмагомедов мешавад. оиди ин муҳориба фикрҳои худро баён кун. ман худи ҳозир соҳиби камарбанд шудам. барои ин корро кардан ба ман 12 сол дар кор шуд. аз якум рӯзи омаданам ба UFC ман беистироҳат кор кардам. ман Дана Вайтро дӯст медонам ва эҳтиром мекунам. барои ҳамин чизе ки ӯ хоҳад, чизе ки ӯ гӯяд, ман бо ӯ суҳбат кардан мехоҳам. ман ӯро эҳтиром мекунам. мо зуд вом мехӯрем, муносибати хуб дорем. лекин намедонам, ҳозир ман чемпион шудам. ман боз ҳам бо Дана наздиктар шудан мехоҳам. мехоҳам ки ӯ маро ҳамчун одам хубтар шиносад. ман ҷавони оддиюм. ман ӯро эҳтиром мекунам. ӯ легенда аст. бо шарофати ӯ UFC дар ин сатҳ аст ва мо ҳамаамон ҳадаф ва имконияти дар UFC ҷангидан дорем. ман ӯро эҳтиром мекунам. Дана Вайт зиндагии маро тағйир дод. ва дӯстон, чӣ гуна ки дидед, Мераб ҳатто як сухан оиди Умар Нурмагомедов нагуфт, дар ҳоле ки аз ӯ оиди Умар пурсиданд. ба фикри шумо дӯстон, сабаб дар чист? Метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. боз дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Брайан Ортега ва Диего Лопес баргузор гардид ки дар ин муҳориба Лопес ба Брайан тамоман шанс надода ғалабаи муҳим ба даст овард. ҳамчунин дар вазни сабук муҳориба байни Эстебан Рибович ва Дэниел Зелхубер баргузор гардид ки ин муҳориба беҳтарин муҳорибаи турнири UFC 306 шуд. ҳатман ин муҳорибаро дӯстон тамошо кунед. дар ин муҳорибаи дурахшон Эстебан Рибович бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва ҳамдастаи Эстебан Рибович варзигари тоҷик ҷангвари бебохти UFC Нурулло Алиев, Эстебан Рибович ва мураббиашон Генри Хуфтро табрик кард. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.